Ишдан боварӣ надорен, ҳамаи чи бо нархи 30 сомон, бародарҷон. Барои як сар форма кардан ма чанд сом расход мешавад? 90 сомон. Шумо метавонед сари формаи худатонро тайёр кунед. Дар чанд сомон? 90 сомон. Ина модел, уна модел мегӯед, кадоми модел ша бигин, охия замонавӣ ша битен мо? Дар магазин мо харидорӣ мекунем, иншаалло ҳамтари харида мегӯед, баъди 10 сол пас ку ягон попши падаркат мекунад. Ягона нарх дар магазини мо якум этаж, дуюм этаж бо ҳарфҳои калон нависагиай 30 сомон. Дар Москва, дар Англия, дар тамоми ҷаҳон и хеле нарх нест. Алҳамдулилло, тоҷик ҷоша ёфтагиай. Акаҷон, мо я тасмим гирифтем, ки мақсад ҳар каси комментария бисёр мекуна, лайки бисёр мемона аз ҳамин мағозаи мо, мақсад аз номи ҳамин мағоза дар ӯ як сари либос, попши, бурук ва футболка падарка кунем. Салому дуруд ба шумо. Дар хонаи ҳар як аҳли мусалмон Қуръон вуҷуд дорад, аммо бисёре аз мо хондан наметавонем ба хотири оне ки бо забони арабӣ аст. Ҳоло бошад, роҳи ҳалли ин муамморо барои шумо баён мекунем. Каломуллоҳ ва тарҷума. Каломуллоҳ ва тарҷума аввалин бор дар соли 2009 дар ҷашни бузургдошти имоми аъзам раҳматуллоҳи алайҳ дар ватани азиз чоп шудааст. Ин китобро тамоми аҳли оила хонда метавонад. Дар се шакл нависта шудааст. Биё бо ҳам бинем. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта мекушоем, масалан, сураи Аср. Валаср иннал инсана лафи хуср, валаср иннал инсана лафи хуср. Қасам ба замона, ки ҳамоно одамӣ дар зиён аст. Ана ҳамин гуна три в одном, яъне се бар як барои тамоми аҳли оила. Каломуллоҳ ва тарҷума. Ассалому алайкум, дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам, тансиҳату хонобод ҳастен. Имрӯз мо ҳузур дорем дар шаҳри Душанбе, дар тарафи 33-юм микрорайон, рӯ парӯи мағозаи гӯштфурӯшӣ 33-юм микрорайон. Дӯстони азиз, ин магазини мебинед, якум этаж, дуюм этаж, беҳтарин магазини бародарае, ки ишдан боварӣ надорен, ҳамаи чи бо нархи 30 сомон, бародарҷон. Бовар ки ҳайрон мешавад. Дар Москва, дар Англия, дар тамоми ҷаҳон и хеле нарх нест. Алҳамдулилло, тоҷик ҷоша ёфтагиай, гирифта овардаҳои дурун медорад. Тамоми намуди бурук, попши, кирта, футболка, ай кӯдаки ҳами 4-5 сола сар кардагӣ то бобои 99 сола метавонад, ки айҷа чӣ кор кунад, як сар формаи хуб кунад. Дӯстони азиз, бо дар пеш омад-омади иди қурбона, дӯстони азиз, пешакӣ биёед, либосотона бигирен. Барои рӯзи ида ганда одам бисёр мешавад, успед намекунед. Моделҳои зур зур овардагем. Ҳозир медорем, дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, нарх 30 сомон, дар боло нарх 30 сомон. Мерем, абзори магазина тамошо мекунем, беҳтар хубтар мешавад. Рафтем. Ана, дӯстони азиз, ин хоҳарам ба фикрам онҷа кор мекунад. Салому алайкум, хоҳарҷон. Сози, хоҳарҷон, хубӣ? Камтар баландтар гап за. Саломатиё хубанд? Номтон чия, хоҳарҷон? Рӯзигул. Хоҳарҷон Рӯзигул, шумо дар ҳамҷа кор мекунед? То ҷое ки мо медонем, даҳани дар даромадем, ҳамин ценаи магазин 30 сомон нависагиай. Ма даромам, и попшиву и либосҳоро дидем, ҳеҷ ба нарх мутобиқ нест. Ҳақиқатан дар ҳамин 30 сомон ё клиент бия нархҳо дигар мешавад? Чизе ки дар ҳамин ҷо мебинед, ҳамаш нархшон 30 сомон. 30 сомон. Яъне мо ба боварӣ комил барои бародаро гуфта метавонем, ки ина дар пеш омад-омади иди саиди қурбонай биён, тамоми намуди либосҳо, бурук, кирта, попиши ёфт мешавад. Мақсад, дасти холӣ намераванд айҷа. Ина шахсан мо ҳозир як клиент, ки махсус магазини шумо омадагим, бояд барои иди як сар форма кунам. Барои як сар форма кардан ма чанд сом расход мешавад? 90 сомон. Шумо метавонед сари формаи худатонро тайёр кунед. Дар чанд сомон? 90 сомон. Ин хоҳар меомара шӯхӣ дора ё конкретно гап зеса? Аниқ дар 90 сомон? Хай, меган, шунидан кай бувад монанд дидан. Ҳозир мебинем, ку хоҳарҷон дар 90 сомон мо да чӣ сару форма мекунад ё як кирта мон мета, мега хуш омаде. Ку куҷо мерем? Мерем, як сар форма кунем. Машаалло, ҳама намуд цветош ҳастая. А инами ёфта метавонем, цвети рунай чи на сафед редбук. Оҳ, ана як тайми мегирем. Бурук хай мода дар кор нест, ба фикр мо попшира бигирем, ҳамин мешава. Хай, касе дар кора ина мия выбор мекуна, гирифта мегира. Тамоми намуд цвет. Хай, кути хоҳарҷон, бо ина модел, уна модел мегӯен, кадоми модел ша бигирем, охия замонавӣ ша битен мо? Ин моделш мақсад состара барои шумо. О, бо кам кам ҳаво медуромадая, шукуфакдор. Ана, дӯстони азиз, ҳозир мо мерем, футболкара қати попши мепӯшем, меем, ку хоҳарҷон ба капи гуфтагиш меса ё не. Рафтем. Ана, дӯстони азиз, мо як футболка, як попши пӯшидем. Бурук айхимон чанд намуд бурук буд, мутаассифона вақт монкамай, бурука вай карда натонистем, барое ки лавоша калта карда накор. Ҳамроҳи хоҳарҷон ин магазин дар одамое ҳастанд, харидоранд ё ва ё коргарои ҳаминҷа? Не, ҳаминҷа дар мақсад харидори ҳаминҷа. Ҳаминҷа. Клиент чӣ хеле пасани меянд мераванд, а? Ҳо, пасани мақсад клиент ҳама вақт ҳаст. То ҷое ки мо дидем, якум, дуюм этаж айнан ҳар душ магазини шумо буда. Ва болошам айнан ҳамин ценай. Ҳо. Ҳоз мо як бор қатъиян бародар суҳбат карда метавонем, бирем иҷозат боша. Кубиё. Салом алейкум. Ака созӣ? Хубӣ? Саломатиё хубанд? Насрино хубанд? Чо кардеси иҷода? Фурӯшанда ё харидор? Мо клиенти доимии ҳамин магазин ҳастем. Мақсад 4 фасли сол мақсад чи ҳаст? Мебиёен мақсад ҳам попши, футболка, ҳар чизе ки боша. Шумо зодаи куҷоен ака? Ман аслан зодаи ноҳияи Айнӣ ҳастам, айни ҳол дар Душанбе. Клиенти доимии ҳамин магазин мақсад. Эй, машалло, ин бародар айхиди Айнӣ будай, дар Душанбе зиндагӣ мекардай. Клиенти доимии анами магазини мо будай. Дӯстон азиз, ки имрӯз мо ба навор гирифтесем, ҳама намуди чиза иншалло то қадри имкон дар иҷа ёфт мешавад. Ҳар он чизе ки нест, бародар суратша ишон мети, махсус коргаро инҷа кӯшиш мекунанд, ки ҳамин намуди модела барои шумо бо нархи хуби арзон дастрас кунанд. Бародарони азиз, фикр кун, дар дигар ҷо меравем, ира 70-80 сомон, ира дар 30 сомон ту метавонӣ ки танҳо аз магазини мо бигирӣ, дигар ягон магазини дигар не. Ҳамин хел аст ака? Ҳазор раҳмат ака барои интервю доданат, барои ҳама вақт дар магазин мо харидорӣ мекунем. Иншалло ҳамтари харида мегирӣ, баъди 10 сол пас ку ягон попши падаркат мекунад. Саломат бошӣ ака, Алло нигаҳбонат. Ана дӯстони азиз, ҳамроҳи хоҳарҷон абзори магазина барои шумо ишон метем. Хоҳарҷон, ку як бор абзори пок зани футболкота дар ма гап зад, чанд намуд свет дорем? Любой намуд светш ҳаст акаҷон, мақсад ина. Ҳамин светҳое ки дар ҳамҷа мо дидесем, а? Ҳамаш ҳаст. На, мақсад попши ҳам дорем, попши занона, мардона. И попшио чӣ ба дар и хеле хамуд гирифтагияну дар ветерина нест? Ёро а ягон ҷо қопча қатӣ меорен, хоҳарҷон? Не, акаҷон, мақсад ветерина да ҳастанд. Мақсад ки мо чӣ надорем, барои ҳамин дар ҳамин ҷа чишон мекунем. Дар дуруни ҳамин мезанешон на ветерина айнан дида будем ҳам хела. Ина дӯстони азиз, оператори мо пеш меора, попшира нигоҳ кунед, ки барои хоҳаро чӣ хел сабука, ки то бистона чанд намуд свет ина нигоҳ ки дар ҳамин ҷа ҳастан, мепӯшонам, мепӯшам, бисёр нархҳои хубай дӯстони азиз. Аз он ҷумла ина футболкое ки дар иҷа хоҳари азиз гап зад, футболкое ки дар иҷа мебинен, ай ҳама чизи зур ина хоҳар барои мо гап зад, попшиҳои тобистона, шлопкиҳои тобистона, ина барои ина нигоҳ кунед, чӣ хел сабука ки хушрӯака мепӯшӣ, роҳат мекунӣ. Соати кори шумо ай чанд то чанд, хоҳарҷон? Ҳар рӯзи корӣ ё шанбе, якшанбе одӣ? Не, ҳар рӯз ҳамон корӣ. То соатҳои 11-12 шаба кор мекунанд. Метавонад ки мисол подписчико биян, ягон нафареш ки мисол дертара кам биёд, то охирон клиента ҷавоб метаванд, баъд маҳкам мекунанд, мераванд. И либосҳое ки мо дидем дар иҷа задагия, хоҳарҷон, чӣ ба футболкаҳо пакет надорад? Инҷа ман дидам ҳамаш бе пакет задагиян. Не, акаҷон, мақсад дори пакет ҳам. Э, машаалло. Дӯстони азиз, нафароне ки дилтон дур мерава, мегӯянд ки қопчаша куҷо ёфтагӣ задагиен, нигоҳ кунем. Ира диди, ин иҷа ина бе ваяй, бе клеёнка, ина клеёнкадор пачка, ина бубурон, ина ина зиначи ҳамин клеёнка мебурона, ки ҳам хел кал мечинем барои харидоро дастрас боша. Э, машаалло, беҳтарин. Дӯстони азиз, ҳамара ина хоҳарҷони азиз ма гап зад, аз он ҷумла ина бастаночко хай иҷа дар тамоми чиз ёфт мешавад. Биё бародарҷон, наёфтиам, зато як дуот метаҳанд, мерай, беҳтарин мешавад. Ҳозир мо мебурем дуюм этажи мағозаи дигарии мо, ки нигоҳ мекунем дар оҷа чӣ намуди либосҳову чӣ намуди бурукову чӣ намуди попшиҳо ҳастанд, иншаалло. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Инак як бародари тоҷик мо, як бародари ғариб, авиакасе хичак шудагия, ки ҳамроҳи мо шартномаи навша оғоз кард. Дӯстони азиз, ҳар он нафаре ки аз Тоҷикистон ба Москва мерен, ай Москва ба Тоҷикистон меен, Англия мерен, Туркия мерен, тамоми давлатҳода дар як минут барои шумо билета дастрас мекунад. И авиакаса ном дорад авиакасаи Инсоф. Ҳар касе ки аз ютуб канали мо, яъне аз номи Раҳим Продакшн гап мезана, барои ӯ скидкаи хича дорад. Иншалло бо боварӣ билета мегирӣ аз Федератсияи Россия ба назди фарзандот меояд ё айҷа мерай кор кунӣ. Дӯстони азиз, тавсия метем бародари худмона инсоф авиакасса ҳама вақт дар хизмати шумо, дӯстони азиз, бетараф набошед. Номеро дар рӯи экран занг занем, 24 соат кор мекунам, дар хизмати шумо. Бародарон ва хоҳарони азиз, якум этаж магазина мо дидем, магазини сисомонара. Ҳоз мебироем дуюм этажаш, ку мебинем дар дуюм этаж чӣ дорад. Машаалло, якум этаж барои мо қаноатбахш шид ва беҳтарин. Мебироем дуюм этаж. Эй, машаалло, машаалло, иҷаш бо бениҳоят калон будай ку. Ана, дӯстони азиз, биёву ҳазор як майда чӯда тамом чиза барои худат бигӣ бира. Ҳозир абзорша барои шумо ишон метем, ки чӣ хел магазини калоне, тамоми чиз ёфт мешавад. Рафтем. Машалло, салом алейкум. Сози додарҷонум, ҳама дар ҳамҷа кор мекунӣ? Ному чи ай? Абдулло. Абдуллоҷон, саломатиё хубанд? Чанд солаӣ? Чанд солаӣ? Эй, машалло. Ҳозир барои мо маълумот дода метавонед, ки ҳаме тамошобиноне ки моро тамошо кардисанд, попшихарӣ меян, формахарӣ меян, бурухарӣ меян, ҳамин чизҳоро дар магазини шумо иншалло ёфт мекунанд? Ҳозир дар иҷа то ҷое ки мо медонам, худа дар тарафи ҳаме попшиҳо ҳам бачагона, ҳам духтаронаи. Иҷада барои мо кадом попшира ҳозир совет мете, ки айни ҳол дар Тобистон пӯшиданаш хубая, мисол пода чоткача меистад? Ку биё, бародарам. Ана, дӯстони азиз, додарчаро нигоҳ кунед, ки чӣ хел умния, нигоҳ кун. Э, машаалло, ин нархи чанд сумай? Чизе ки мо дар та дидем, дар боло дидем, ҳамиам ҳамин нарха на? Ё ай размери чанд то чанда дорем иншаалло? Ай 39 то 45 дараҷа ёфт мекунанд. Ҳар рӯз шумо корда ҳастен, додарам? Ина, дӯстони азиз, комит ки омадед, Муҳаммадҷон як магазин аст. Алҳамдулиллоҳ, бародар азиз чанд магазин дорад, ҷоҳошон иваз шидан мегирад. Омедем, Муҳаммадҷон, Муҳаммадҷон набоша, як додари дигар дар ҳамҷа хизмати шумо даем. Хел аст, худо нигаҳбонат барои кор шумо. Бародарони азиз, нигоҳ кунед, ки тамоми намуди попшӣ барои хоҳару, барои додару, барои дилхоҳ нафаре ки дар зиндагии шумо ҳаст, дар инҷа ёфт мешавад. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, тамоми намуди модел бо размераш ҳаст. Хоҳарчаокода нигоҳ, чӣ хел беҳтару хубтара. Иҷода нигоҳ кунед, тамоми намуде ки барои давидан, машқ кардан, спортивный, ина кетичҳои хушрӯака, ки светакҳои розовый, светакҳои хуби беҳтаринша дорад. Дӯстони азиз, ина дар ин пара чӣ хел ки додари мо ҷобаҷо кард. Салом алейкум, додарҷон, хубен, тенҷен? Номтон чия, додарҷон? Муҳаммад. Муҳаммадҷон, шумо ҳам ҳаминҷа кор мекунед? Машаалло, беҳтарин. Ин ҷое ки ҳозир мо дидесем, ё асобина барои кӯдакҳое ки аз синфи 3-4 боланд ёфт мешаванд, ё майдатаракам ёфт мешаванд. Иам ина, машаалло, кӯдакҳои 6-7 солаам ҳастая. Ё ҳам нархошон чӣ хел анака? Иам 30 сомон. Шумо ҳам дар ҳаминҷа кор мекунед? Додарҷон, барои чи иҷода ранги қопча тапидагии нуш, тамоми намуди светҳо ҳар ҳафта боро медуроянд дар шумо, ё ин ки дер-дер, чӣ хеле ай? Ҳар ҳафта медуроянд. Мияна тамоми намуд. Ягон нафарое ки миян, мисол, свети ҳами намуд ё дигара сурат мегиранд, мешава ки ай ҳамун намудоам ёфт шава, мисол, ё дар ин магазинтон таъда ё дигар ҷуда? Мақсад, иншаллоҳ, ки мешава. Ҳазор раҳмат, додарҷон. Ина нигоҳ кунед, як бор барои мо расветкоша ишон метаҳен кӯдакона. Ина ёра нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯанд. Ина нигоҳ кунед, бародарони азиз, ё ай размеро чанд боша ёфт мешава, не, иншаалло? Ина ай 22 то 33 раҳа. Ина, бародарони азиз, нигоҳ кунед, чӣ хел кетичакҳои хушрӯай, машаалло, беҳтарин. Ҳазор раҳмат, Муҳаммадҷон, туда барои кор. Бо мо дигар қисмати магазина тамошо кардан гирем. Бародарон ва хоҳарони азиз, дуконе ки мо барои шумо пешниҳод кардем, як аксияи хуби ҷолиба боз манзури шумо кардагия. Дар 30 сомон дилхоҳ аз ҳамиҷа футболка, попши, кирта, ҳар чизе ки дар дурун мебинӣ, ба нархи 30 сомон харидорӣ карда метавонед. Нафароне ки оптовӣ барои шумо нест, ин махсус барои бародароне ҳаста, ки мавори ҳамин дасташ намераса, мисол, шароитиш вазмина, мисол, ҳар он нафаре ки нархи дастрас мехоҳад. Бародарони азиз, нигоҳ кунед, ки тамоми чиз сифати хуб қатиай. Фақат бародар ёфтай, маконша гирифтай, оварда, ки тоҷики худаш бупӯша, роҳат кунад. Баъзе ҳамира мерад дар як магазин, мегӯянд, ки фалон беҳмадон ҳамира 100 сум, 200 сум мефурӯшанд, дар инҷа 30 сомона. Бародарони азиз, фақат чӣ разница дорад? Ҷо разница дорад. Ба ҳамин хотир роҳбари анаме корхона як аксияи хуба барои шумо пешниҳод кардагия, ки имрӯз хоҳари мо ҳозир дар навор барои шумо мега. Аҷоиботай. Шояд, бародар, ин насиби ту боша ё насиби бародарат, ки қатъи чиштагӣ навора тамошо кардисӣ. Ана, дӯстони азиз, ҳамроҳи хоҳарҷон мо тасмим гирифтем, ки сухани бародари азиза барои шумо бирасонем. Якум сар мекунад хоҳари азизи ма. Акаҷон, мо як тасмим гирифтем, ки мақсад ҳар касе комментария бисёр мекуна, лайки бисёр мемона аз ҳамин мағозаи мо, мақсад аз номи ҳамин мағоза, дар ӯ як сари либос, попши, бурук ва футболка подарка кунем. Ана, машалло. Дуюмша ма бигум, хоҳарҷони азиз. Дуюмаш, ҳар он нафаре ки видеоро ба дӯсто, ба рафиқош поделиться мекуна, барои унам, дӯстони азиз, як сара форма. Иншалло, рӯзҳои наздик мо мағозаи нави худмона ҳуй карданем. Дар пахши мустақим барои ҳар як он нафаре ки соҳиби анами ҷоиза мешава, тӯҳфаро пешниҳод мекунем. Агар хоҳанд, дар рӯи экран гап мезанем, нахоҳанд, дар пушти экран тӯҳфаро мегиранд, мераванд. Дигар нафарое ки ҳастен, комментария бинависен, лайк монен, видеоро ба дӯстотон роҳӣ кунен, роҳ афтода нашен. Ҳозир мо барои шумо магазинро гап мезанем, ки ориентирш дар куҷо қарор дорад, ки барои ҳар як шумо фаҳмо шавад. Номерои дар рӯи экран мебинен, 24 соат кор мекунад. Барои осон кардан ҷои макони моро ёфтан бениҳоят барои шумо қулай мешавад. Мерем. Дӯстони азиз, мағозаи мо қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони 33-юм микрорайон, рӯ парӯи мағозаи гӯштфурӯшии 33 пешинаш не нав. Дӯстони азиз, рӯ парои ҳамин магазини мо қарор дорад. Хушрӯ нигоҳ кунед, ки инҷода магазинҳо бисёранд, ягона нарх дар магазини мо якум этаж, дуюм этаж бо ҳарфҳои калон нависагиай 30 сомон тахфиқ. Дӯстони азиз, бо пурра барои шумо маълумот мета, номерои дар рӯи экран ҳастад. Ҳамин хел ҳастед, хоҳарҷон? Бале, ҳар касе ки дар пахши мустақим ҳастед, мақсад як лайк, комментаро дар раиқ надоред. Саломат бошед. Хотири хоҳари азиз мо як дастгирӣ мекунем. Мағозаи мо аксияи навбати хича эълон кард. Марҳабо.